шӯрат исматуллоевро кушта ба варзоб партофтаанд. мутаассифона ин ҳақиқати талхест ки бояд акнун гуфт, зеро дар наворе ки ахиран ба дасти СССР расид, яке аз қотилони бонкири маъруф Рустам Ашуров, ки дар таърихи 3 июни соли равон бар асари тиркушоӣ дар аэропорти Кишинёви Молдова кушта шуда буд, ба модараш мегӯяд ки Дилшоди СБ ё худ Дилшод Саидмуродов шӯрат Исматуллоевро бар асари латту кӯб куштааст ва Рустам мурдаи бонкирро гирифта ба дарёи Варзоб партофтааст. таваҷҷӯҳ кунед ба ин навор. Дилшод чӣ гуфт Рустам? Дилшод чанд соат пеш гуфта буд ки ҳамин одам биткоин дорад қариб 100 миллион 200 миллион долларда ё метинҷа биткоинош ҳамагина сарш метин. рафтем ки ҳамҷа и задак шаки мурд одам. Дилшоди кадом? Дилшоди СБ. Вай худо замнаша. Ту очко кади бачам, ту чӣ? Хатишон будам. Ту буди, ту ягон кор кади бачам? Не, ман фақат гирифтам шав бурдам дар ёда партам. Вай бачам, вай кадом, вай. Айрой куҷо? Чам дарои куҷо бачам? Дарои нами дарои Варзоб. Вай бачам, хонам сӯхт Рустам. Ҳеҷ гап не, иншолло қиёмат ҳам мехӯрем, аҷон зиқ нашавед. Вай бачам. Вай чӣ гарам. ин наворе буд ки Рустам Ашуров пеш аз фирораш ба Молдова аз фурудгоҳе бо модараш суҳбат мекард ва ҷузъиёти ҷинояташонро шарҳ медод. тавре СССР навишта буд воқеан ҳам версияи биткоин ё худ миллионҳои электронии бонкири маъруф сабабгори қатли ӯ шудаанд. тибқи ин навор ҳамакнун ҷасади бонкиро ки дар дарёи Зарафшон меҷустанд бояд акнун дар Варзоб ҷӯянд. Рустам Ашуров кист? шарҳи СССР. Ашуров Рустам Каримович санаи таваллуд 25 марти соли 1980 зодаи шаҳри Душанбе, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Садриддин Айнӣ, бинои 42, блоки 4, ҳуҷраи 21. қаблан то санаи 3 декабри соли 2019 дар қайди кӯчаи Ҷаббор Расулов хонаи 5 қарор дошт. миллаташ тоҷик, таҳсилоташ олии ҳуқуқшиносӣ, оиладор, соҳиби 4 фарзанд, бекор. қаблан бо моддаи 249 қисми 4 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. ном бурда соли 1998 мактаби миёнаи рақами 6 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанберо хатм намуда ба факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Россия дохил шуда соли 2003 донишгоҳи мазкурро бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм намудааст. пас аз хатми донишгоҳ солҳои 2003-2004 дар қисми ҳарбии 3502 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон хизмати ҳарбиро адо намудааст. соли 2010 баъди адои хизмати ҳарбӣ ба мақомоти корҳои дохилӣ дохил шуда то соли 2012 дар вазифаи эксперт криминалистӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ 2 дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе кору фаъолият намуда ба рутбаи лейтенанти калони милитсия сарфароз гаштааст. соли 2012 барои содир намудани ҷинояти дар моддаи 249 қисми 4 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардида, яъне роҳзанӣ ва тасарруфи $100,000 бо ҳукми суд аз озодӣ маҳрум гашта соли 2019 ба озодӣ баромада бо шаҳрванд А.Ф. оила барпо намуда дар зиндагонии якҷояшон соҳиби 2 фарзанд гардида дар суроғаи мазкур шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Садриддин Айнӣ, бинои 42, блоки 4, ҳуҷраи 21 истиқомат мекарданд. пас аз содир намудани ҷиноят дар ҳайати гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ санаи 25 июни соли 2023 соати 6 субҳ тавассути фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо хатсайри Душанбе Истанбул ба ҷумҳурии Туркия фирор намуда аз он ҷо 3 июни соли 2023 ба шаҳри Кишинёви ҷумҳурии Молдова рафта амали террористӣ содир намудааст.
4 июли 2023 прокуратураи генералии Молдова хабар дод ки Рустам Ашуров ба худ наомада дар беморхона ҷон додааст. дар ин ҳавора ки дидед воқеан ҳам Рустам Ашуров роҷеъ ба Дилшоди СБ ё худ Дилшоди Красавчик сухан мекунад ки гӯё маҳз Шӯҳрат Исматуллоевро ахирӣ кушта бошад. хотиррас мешавем ки Дилшод ҳамеша бо Бонкир ҳамтабақу ҳамсафар буд ва тибқи иттилои шоҳидон гӯё хоки пояшро мелисиду кафшҳояшро ҳам тоза мекард. то ин ҳад дӯсти душмантинакро шояд таърихи башарият ёд надошта бошад. беҳуда шоир нагуфтааст ки душмани дӯстнаморо нашиносем зи дӯст, ришта дар дили шамъ аст вале душмани уст. Дилшод Красавчик кист? Шарҳи СССР. Саидмуродов Дилшод Ҳусейнович санаи таваллуд 4 июни соли 1984 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Алишер Навоӣ, бинои 5 каср 8, ҳуҷраи 1. Миллаташ тоҷик, маълумоташ олӣ, оиладор, соҳиби 1 фарзанд. ном бурда соли 2001 мактаби рақами 8 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанберо хатм намуда, ба факултети ҳуқуқшиносии донишгоҳи Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия дар шаҳри Санкт-Петербург дохил шуда, соли 2006 донишгоҳи мазкурро бо ихтисоси ҳуқуқшинос хатм намудааст. пас аз хатми донишгоҳ муддати 1 сол бо сабаби пайдо намудани ҷойи кор дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Федератсияи Россия дар шаҳри Санкт-Петербург истиқомат намудааст. соли 2007 ба ҷумҳурии Тоҷикистон баргашта ба сафи мақомоти корҳои дохилӣ дохил шудааст. аз моҳи октябри соли 2007 то соли 2008 дар вазифаи ваколатдорӣ оперативии шӯъбаи мубориза бар зидди хариду фурӯши одамони раёсати мубориза алайҳи ҷиноятҳои муташаккили Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ОБОП кору фаъолият намудааст. солҳои 2008 вазифаи ишғолнамудаашро иваз намуда аз раёсати мазкур ба раёсати дигари Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта, дар вазифаи ваколатдори оперативӣ ба кор шурӯъ кардааст. худи ҳамон сол боз ба раёсати амнияти дохилии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон гузашта, дар вазифаи нозир то соли 2010 кору фаъолият намудааст. соли 2010 аз сафи мақомоти корҳои дохилӣ озод карда шуда, 4 сол ба баъд, яъне дар соли 2014 дар мақомоти прокуратура ба кор даромада, як муддати кӯтоҳ дар вазифаи мутахассис кибернетикӣ прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намуда, дар он ҷо низ аз сафи мақомот озод карда шудааст. баъди озод гардидан аз сафи мақомоти прокуратура дар соли 2016 ба сафи агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дохил шуда, як муддати кӯтоҳ дар он ҷо кору фаъолият намудааст. рутбаи ҳарбияш капитани адлия мебошад. яъне ин шахс дар 3 вазорати калидии кишвар, Вазорати корҳои дохилӣ, генпрокуратура ва агентии коррупсия кору фаъолият мекард. чунинҳоро оборотень в погонах меноманд. аз рӯи баъзе маълумот, ӯ тавассути ВИП ва СИПи фурудгоҳҳои Душанбеву Хуҷанд зиёд парвоз карда, ӯро ҳамчун мусофири дастбахайр ва хеле ҳам забондон мешинохтанд. пас аз содир намудани ҷиноят дар ҳайати гурӯҳи муташаккили ҷиноӣ ном бурда санаи 24 июни соли 2023 соати 16:05 тавассути хатсайри Душанбе Москави ширкати ҳавопаймоии Ютейр ба воситаи ВИП толори фурудгоҳи байналмилали Душанбе ба Русия фирор намудааст. واقعا هم گفته می شود یکی از شخصیت های کلیدی این جنایت گوشناشنید محض اوست و یافتن و جزا دادن دلشاد سعید مرادوف کار جانی و نانی 3 مقامات قدرتی است که در اینها او زمان کار و فعالیت داشت. در همین مورد نام نفر دیگر نیز در این جنایت پیدا شده است. قمر عزیزوف دادر خردی گروه زمان آوازدار انسامبل انیس که مؤسسش ذوالفقار عزیزوف است.
گفته می شود این نفر چون نوادچک یا خود خبررسان اصلی این ماجرا با جنایتکاران خدمت میکرده است. قمر عزیزوف نیز از دوستان نزدیکترین شهرت اسمتالویف محسوب میرفت که پیوسته و در همه جا پهلویش بود. بار دیگر خاطررسان میشویم که طبق نواری که اخیرا به دست ما رسیده است که در آن رستم اشوروف با مادر خود صحبت میکرد، جسد بانکری معروف را همکنون نه در دریای زرافشان که آنجا ماشین و جسد را میجستند باید جست، بلکه همکنون باید همه قوه ها را به دریای ورزاب روان کرد تا جسد بدن این بانکر پیدا شود. خدا کند که زنده باشد و اما هر کار شدنش ممکن است. ما فکر میکنیم که مقامات باید محض در دریای ورزاب باید جستجوی جسد شهرت اسمتالویف کار را شروع کنند.